салом ба кулли дӯстон шунавандагоне ки ин лаҳза дар фароруси як шоми зебо моро ҳам тамошо доред ҳам гӯш карда истодаед. Асия плюс шоу барномаи парвоз 107 бо шумо меҳрубон зокирӣ ҳастам. имрӯз меҳмон дорем. ситораи варзиш аст, ба ҳамагон қарину наздик дӯст аст, доимо ҳаёти солимро тарғиб мекунад ва масъулияти хеле бузургеро ҳам бардошт дорад. директори кумитаи олимпии кишвар, бонуи варзишгар Мавзуна Чорьева инабад меҳмони шоу барномаи мо ҳастанд. бону Мавзуна, хуш омадед. Саломат бошед. аз дидортон бисёр шод ҳастем. Миннатдор. зинда бошед. хоб, одатан занҳо вақте ки ба ягон маърака мераванд, ягон чорабинӣ, худтон медонед ки омода шав пеши оина ист ё ки дар толори зебоӣ рав ҳамин дарё доред ки охирон бор шумо кай ба толори зебоӣ рафта будед ва ороиш карда будед ва рангу равған дода будед? Саломат бошем барои суханҳо. Барои ороиш ҳама вақт ман рости гап ба толорои ҳусн меравам. Ороиши чӣ бигӯям, ҳамун дасту ва мӯи сар аст. Ва лекин ба хотире ки ҳамун холкаҳои хитоӣ ки мегӯянд ки ба ҳин наметунам рафта. барое ки худованд ҳусне ки маро додааст, ман лоиқ намедонам ки ин чизро истифода барам. барои ҳаминам хеле ҷавон зеба ҳастед. Саломат бошед. беҳтарин. хоб, мо имрӯза барномаамонро зани варзишгар дар оила унвон ниҳодем. махсусан баъд аз оне ки шумо ситораи варзиш шудеду вирди забонҳо гардидед, баъдан оиладор шудед, баъдан келини як хона шудед. масъулият вазифаҳои келинӣ то чӣ андоза барои шумо душвор буд? уман чӣ хел худатонро ҳис мекардед дар он оила ва онҳо шуморо чӣ хел келин карданд? хел шудагӣ аст. хуб аст. рости гап ин зиндагии худаш мушкил аст, барое ки на танҳо оила. ман аз хурдсолӣ бо шавҳарам шинос будам. дар як толор машқ мекардем, шинос будем ва ваъдаи якдигарона буд ки мо баъд аз бозии олимпӣ оила барпо мекунем. барои ман ин ба он ваъдае ки ба падари худ кардам, чемпиони осиё, ҷаҳон, олимпиада, ман ин медалҳоро гирифтам ва баъд аз ин ба ваъдае ки ҳамчун як зан, ҳамчун ҳаваси модар шидан буд, ба ин ваъда боз аз қафои зиндагӣ шидем. мушкилӣ набуд. барои чӣ? барое ки ин оила маро қабул кардагӣ буданд. баъд аз ин баъд ман дар оилаи ваё ҳамчун як духтар барои ман нишон доданд, таом карданд, рӯбучин карданд. ҳамин шахсе ки хоҳад одамро қабул кунад, дар ӯ оила хуб зиндагӣ мекунӣ. агар садҳо беҳтарин кошона вай дошта бошӣ, дасти хуб дошта бошӣ, валекин оила қабул накунад, як нуқсонитара меёбанд. барои ҳамин то ин ҷониб ман бовар дорам ки миннатдориро бояд баён кунем ки моро ҳамчун як духтар қабул карданд, дар оилаашон тарбия карданд. имрӯз ки соҳиби фарзанд ҳастем, оянда бо ба фарзандои худмон дарс метиҳем он чизе ки калонсола моро ин чизо нишон доданд. шумо вақте ки вориди оила шудед, махсусан нонпазӣ, хӯрокпазӣ, ҳавлиробӣ ҳамашро карда тавонистед? аз хуштомад ягон эрод нашунидед? ки табиати зиндагие то ин чизоро нашнавӣ, ман бовар дорам ки зиндагии хуба шириниша намефаҳмӣ. ин чиз ҳаст ки ки аз қафоит аст, ки дастгирӣ мекунад, ки сухани хуб мега. он суханҳо боз моро занд кард. на танҳо хайки мо варзишгар берун калон шидем, дар кӯча калон шидем, бо писарон калон шидем. аз ёд мебаромадем почаи чап рост аз куҷо аст, чӣ хел либоса пӯшем. ва баъд аз оила барпо мекунӣ, бо суханронӣ дигар мешавад. он чӣ бигӯям, пеш аз фарзандоро ба воя расондан, дар як оилаега споридан, ва бояд мо бидонем ки фарзанди мо тайёр аст ё не. шавҳарам ман бовар дорам ки ба забони беруна бигӯям успед мекунанд зиндагӣ барпо кардан, валекин зиндагии хуба наметавонанд ба ёд бурдан, дар ҳолате ки ҳамун тарбия, ҳурмати иззати калонтарро донистанд, пуртоқат шидан дар кор, барое ки зиндагии мардуми тоҷики мо ба монанди дигар давлатҳо нест. дар ин ҷо ҳам нав дунё дигар шидааст. чӣ мегӯям ба калимаи тоҷикӣ, ҳамун
қавле ки мардуми деҳот бисёр сарзаниш мекард дар келино то ҳол аст. ҳаминро бояд мо ба фарзандои худмон бифаҳмонем ки то 10 солаи дигар ин чизо ҳаст. Оста оста ҳамин чорчӯбаро мо шикастем. яъне ҳамин чиз буд дар ҳаёти шумо нест? рости гап ман ба такрор мегӯям ки беҳтарин ҳаётама бурдам. хуштоманатон чӣ хел зан буданд? занаки хуб аст. ҳозирам ҳастанд? аз боксёро да ганда аст. мешавад. чафа кардагӣ ҳаста? як суханашон аст. ӯ медали ту дар давлати миллати дар мо ринги ту дар кор аст. барои ман келин аст, барои ман зани писари ман аст. барои ҳамин ӯ медалта метавонӣ да ӯ боло кашол кунӣ, не ки зани дар ин хона мадава ҳатмӣ будан аст. ин хел суханони буданд. хеле табиати зиндагӣ аст. зан уже ба дунё меяд, калон мешавад ва медонад ки зани касе ҳаст, келини касе ҳаст, духтари як касе ҳаст. дигар ҳамун табиат мебарад. рӯз ба рӯз ҳаёт. рӯз дар бокс нишон додастан 18 сола ҳастам. ҳозир 31 сола ба 32 сола қадам мебонем. ҳаёт ҳамин чӣ хел тез гузашта аст. фарзандот синфи 6-7 мехонанд. бале. аҷаб, аллакай калон шудед шумо? Ман фикр кардам ҳамон мавзунаи хурдака. манро бисёр кас мепурсанд, мегӯям 25 сола ҳастам. аз ёд мебароям. ман соли 2012 ғолиб шуда будед дар олимпиадаи пари байналмилалӣ. бале, бозии олимпӣ 2012 буд. хоб, рио де жанейро буд? не, лондон. дар лондон. бале, ман бисёр ҳамон вақт аввалин курси якум будем. ҳама ҷо дар фазои душанбе якум бор омадем, фақат номи мавзуна буд. вау, фақат номи мавзуна буд. қадар ифтихор мекунам. ягон духтари давида истодагиро бинем, ана мавзуна набошаде ки. мо умеди дидани дидори мавзуна будем ва ифтихор ҳам мекардем ки бонуи тоҷики мо бо ҳамон либосҳои чакан вақте ки парчами тоҷикро бардошта ин қадар махсусан тоҷикистонро муаррифӣ мекардед, ҳама ифтихор мекард. оҳ мавзуна, чӣ қадар оилаҳо вақте ки тифлашон ба дунё омад, номи духтарашонро мавзуна монданд ки монанди мавзуна бошад гӯён. ва ҳамсари шумо аз шумо чӣ қадар калон аст? чанд сол? 6 сол. 6 сол. аз шумо метарсед қаблан? ин саволи дар масъалаи варзишӣ ин ҳама ҳамин саволро метиҳад. ман як гап мегӯям ки ман бовар дорам ҳама аз занаш метарсад, на танҳо шавари ман. ба хотири чи агар эҳтиром кунӣ, ба хотири зиндагии хуб хоҳӣ, ӯ тарс нест, ӯ ҳурмати иззат аст. агар зане ки пеш аз ҳама мо дар давлати ба дунё омадем мусалмон аст, мо калимаи шаҳодатро аст кардагем, падару модарои мо тарбия додааст, қиблагоҳи худро медонем. барои ҳамин ман бовар дорам ӯ дасту почае ки ман мебардорам дохили ринг, ин барои шавҳар набуд. тасанно. агар мо 14 сол зиндагӣ пушти сар кардем, ман бовар дорам ки заданшани гузашт, гапи хубшани гузашт, ҳамаш пушти сар шуд. ака боз зиндагии хуб шадидисем. майлаш оила дорӣ, агар лекин дар ринг ҳар дуятон барояд ба заданатон бовар доред? агар як чизро қайд кунам, ҳамчун рақиб, агар як мавзуна 1000 мавзуна шавад, бо як писар баробар намешавад. мард мард аст, зан зан аст. барои ҳамин ман дар ҳама ҷо мегӯям ки агар аз ҳамадан нозиктарин марда биёрад, мара ғолиб мебарояд. ба хотири вая мард кард худо. ва лекин агар мо бигӯем ки ба техникаву тактикаву ҳамун унсулҳои бокс ягон писара бибурем, ман мезанам. ман бо писара машқ кардам. ин касби ман аст. ман метавонам дар дини ринг ғолиб бароям. берин аз ин агар ман 100 солаҳо машқ кунам, ба мард баробар намешавам. инро фаромӯш накунанд. тасанно. афарин. айниҳол соҳиби чанд фарзанд ҳастед? 2. 2 то. калонияш чанд сола, майдагиаш чанд сола? синфи 5 духтарам, писарам ба мактаб наздик. ба варзиш шавқ доранд, хосатан ба риштае ки интихоб кардед шумо, бокс? ман рости гап дар ҳама ҷо ин суханро мегӯям, аз ман модар тарбияи хуб аст. баъд дар оянда он чизе ки интихоб мекунанд дӯст медоранд. чунки шумо худатон гуфта будед ки дар мусоҳибаҳоятон аз хурдиятон рафтагият, ин ҳозир яъне машқ мекунанд? рости гап не. ба хотире ки дар он солҳое ки мо ба воя расидем, дар ӯ шароитҳое ки мо калон шидем, мо хостем худмона як кас кунем. агар хато накунам, ба як пойафзоле ки мо аз 1 сентябр то 25 май мерафтем, шукрона мегуфтем. лекин имрӯз фарзандони мо дар як сол 18 намуд пойафзол иваз мекунанд.
ва сухани худро доранд. мо дар вақтҳои пеш аз падару модар интизори сумна будем, ҳаракат мекардем ки касмона нишон диҳем, як чиз интихоб кунем дар зиндагӣ, хоб ваихамона кунем. Валекин фарзанди духтари калони ман бисёр шавқу рағбат дар хондан дорад. аз ман ҳаракат дорам ки намудои варзишро бояд донаду, валекин варзишгарӣ профессионалӣ нашавад. писарам хурдсол аст ва ҳаракат дорам ки ҳозир майда карда ба намуди гӯшти интиам ку бинем ку чӣ мехоҳад аз варзиш. баъд аз ин хел бо боксро мебинем, валекин хел бигӯем ки ман мехоҳам ки вай боксёр шавад, не, аз ман тарбия ҳаст. агар рӯз ба рӯз агар шавқу рағбаташ зиёд бошад, барое ки падараш боксёр буд, ман боксёр ҳастам, барои ҳамин агар оянда ин чизро ман бинам ҳамчун як профессионал ки фарзанди ман дар ҳамин намуд тайёр аст ё ин ки мехоҳад, ман розӣ ҳастам ва ҳаракат мекунам ки дар оянда вая як варзишгари хуб кунам. беҳтарин муваффақиятҳоятонро мекунем бигзо калон шаванд, дар кадом ихтисосе набошад, дар кадом коре набошад, доимо бо заҳмат меҳнати худ чун модарашон расида бошанд, чун падарашон расида бошанд, ифтихор кунем. зиндагиятон обод бошад ҳамеша. ва хосатан ҳозир шумо қайд кардед ки қарор ҳамин буд ки, яъне бо шавҳаратон қаблан шумо шинос будеду, қарор ҳамин буд ки танҳо ба бозиҳои олимпӣ рафта меоям ба ҳамин нуқта. баъди ҳамон дигар бора бо варзиш хосатан мақсади дар мусобиқаҳо баромадан пайдо нашуда? рости гап, ман аз соли 1998 сол ман машқро сар кардам то 2012. агар инсоният дар як рӯз 24 соат вақт дошта бошад дар зиндагӣ фикр кунам, ман 24 соат фикри варзишро мекардам, боксро, медали бозии олимпиро. дар як рӯз аз каме кам то 10,000 удар зарба ман мехӯрдам аз соҳаи бокс. барои ҳамин дар ман дармади аввал ин буд осиё, чемпионати ҷаҳон, бозии олимпӣ. ин орзуи падари ман буд, ба хотире ки падари ман на ҳар як мард метавонад интихоб кунад барои духтари худ як намуди мардиро. як намуди аст ки дар ин ҷо танҳо шикаст аст, лату зарба хӯрдан аст, травма бардоштан аст. он чизро падари ман медонист, ин варзиши мардона аст, мушкил аст, валекин вай мегуфт ки бояд дар зиндагӣ он чизеро кунӣ ки дигарон натонанд. бояд пеш аз як номи нек гузоштан, вай бояд як навигарӣ бад бошад. барои ҳамин то рӯзе ки падар дар дунё буд, ман бо падарам вай мекардам, як ҷоя машқ мекардем, тамир мекардем дар дохили Тоҷикистон, берун аз Тоҷикистон. ва баъд аз ин ба худ қавл гузоштам ки ман аз ҳамин 3 медале ки орзуи кӯдакӣ буд ба даст меорам. ва баъд аз ин ба хотире ки ман дар 18 соли зиндагии худам зодрӯзи худро дар ёд надоштам, ягон маъракаро намедонистам, ягон дӯст надоштам, бародар набуд, танҳо зал падар, зал падар. ва баъд аз ин вақте ки ман хатм кардам, дур шидам аз варзиш, имрӯз бисёр касо ин пушти парда аст. варзишро ба монанде мебинад ки дар ҳолати ту рақобат мебарӣ, оҳ беҳтарин, валекин бисёр кас намедонад пушти вай чӣ аст, чӣ рӯзоро мо пушти сар мекунем. барои ҳамин ин мушкилиҳо на танҳо 18 сол буд. ин мушкилиҳо мумкин ман зиёдтар мегӯям аз 40 соли ҳаёти ман мумкин дар як варзиш рафт. ба назари ман ҳар як рақобат бо худ баробар рақобате ки мебарой, бо худ як ба як суҳбат мекунӣ. наскока вай мушкил аст ки зора кардан ки давлати миллат дар ту боварӣ дорад, ба мани медал ҳастанд. бо давлати абарқидати амрико агар бигӯем хато накунам мебарой, вай як ғолиб баромаданда бояд як мавзӯъ нигар зора кунӣ ки вай ғолиб биброяд. агар чандоне ки техника, тактика ва таҷрибаи ту зиёд бошад, валекин ту дар як давлати бегона ҳастӣ, барои ғолиб баромадани вай на танҳо техника, тактика, буҷо физика аст, буҷо ақл, бисёр чизо аст. барои ҳамин 18 соле ки ман ин пики варзиширо қапидам, аз ҳамаи чӣ дур шидам. баъд аз ин гуфтам бас, ин 3 медал барои ман аз ҳамадан медалҳои боло аст. орзуи ҳар як варзишгар ин бозии олимпия аст, медали он аст. барои ман беҳтарин ин аст ки занем ба мисоли дарахт аст, дарахти мевадиҳанда бошам. барои ҳамин дур шидам. албатта номи шумо
در تاریخ با حرفهای زری نوشته شده است همچون نفری که در بازی‌های المپی مدال به دست آورد و پرچم تاجیک را بلند برداشتید. گفته های شما سخنهای کامران شاه را هم به یادم آورد حاضر. اگر رفت و مغلوب می شدید باز ادامه می دادید؟ نه. نقطه بود؟ بله. برای که ساعت رو قفا گرداندن نمی شود. من مغلوب نمی شدم. به خاطر چه؟ به خاطر که هر روز در یک روز 8 ساعت زندگی من در تالار ورزشی بود. پیش از 4 ساله نقشه بازی المپی ما 3 کرات چمپیونی آسیا بودیم. بهترین بکسیورچی آسیا بودیم. در جهان جای سوم بودیم. من اول در دست خداوند بود نتیجه من، ولیکن اون تازگی که ورزشگر در زندگی داشت من این رو داشتم. برای من زندگی در مد اول این ورزش بود، حیاتی من. من هیچ چیز رو نمیدیدم، چی با من بوی میدادم، مغلوب میشدم. من در خود باوری داشتم وقتی که باز تکرار شود تعریف نباشد دنیا از نام تاجیکا میگریخت، میگفت در جری بیافکه اما وایمون با تاجیکستان نقلتم. برای که من همین میدونستم که همین 4 سال حیات رو اگر من پیش از المپیاد جگری من رو اپراسیا کردن، کتفای من 6 شروب دارد ایواز کردن، همه همین اپراسیا و عذاب رو من تا المپیاد 2 ماه پیش من پشت سر کردم، بعد المپیاد ما رفتم. بسیار کسا این چیزا رو نمیدونن ولیکن اینو رو من نگاه نکردم. من گفتم همین 12 مینوت من رو قهرمان میکنه، 12 مینوت میتونه حیات من رو عوض کنه. برای من درد نبود، یگان چی نبود. اگر ما بوکسی خیتویی رو بینیم کتف من میبروید. ما شب اپراسیا کردیم، پگو بوکس بر اومدیم. دختر. بله. در اون اولاد ما رو گفتن که اجازت نداری، ما به نارکوس اپراسیا کردیم، شروع بوندیم، اومدیم بوکس کردیم. و بعد از این ما گفتم من کاری خود رو کردم، از سری نو اپراسیا کنیم. بعد از سری نو ما کتف رو جابجا کردیم، بعد از این بس کردم. برای آبروی تاجیکستان، برای ننگار یک دختری که در حقیقت نزدش مقصدهای عالی گذاشته است، شب و روز خود رو با ورزش بخشیده است، اینقدر ببینید از دل دیده یک روز پیش اپراسیا میشود موضوع چوره و به نارکوس رو اپراسیا میکنه و فردا به میدان میبراید. یک چیز بود، این همه درد رو یک چیز درد رو پوشان، گپ مردم. اما دستایی که با پدر مادر من نشان دادن که شما خطا کردین، دختراتون رو به مثلی پسر کردین، بسیار چیز پشت سر بود. محلی کلو بسیار گپ میزدن. از حساب همین ما مسکو سفر کردیم، دولت روسیه دا زندگی میکردیم که مردم ما را گپ نزند. لیکن پدر یک گپ گفت روزی میشود که مردم از نام تو فخر میکند. صبر. امروز آمد. امروز هر یک کس میخواد دخترش چوری باشد. بله درست، در حقیقت این صبر میوه شیرین است. این درد گذرنده است. این درد گذشت، 14 سال حیات گذشت. نیکی یگون کس نمیدونه چی درد بود. نیکی نام هست. بله. نام رو ما گذاشتیم. تاریخ رو من کردم. تاریخی چی بگم؟ تعریف نشد. تاریخ زن تاجیک رو در بازی المپی من گذاشتم. باز اون وقت خیلی دشوار بود، حاضر با توجه زیادتر. بله. اون وقت بنویت با دشوارتر. من پیش از همه بگم وقتی که من بیرق میبروردم، من فرهنگ تاجیکستان رو برآوردم با کرتای ملی. در اونجا بود لباسی ورزشی من میتونستم پوشیده، ولی که گفتن من زن هستم. من 18 سال به سپارتیفیکا گشتم، ولی من حواس دارم که یک بار کرتای تاجیکی رو من پوشم، هم مردم بیند که من زن هستم، کرتا پوشیده میتونم. وقتی من کرتا پوشیدم بر اومدم، من گفتم این کرتای کلوب نیست، این کرتای فرهنگی ما هست، فرهنگی ملی ما هست، مادران ما میپوشید. چیزا بسیار کسا محلچگی میکنن، نه این فرهنگ است. و وقتی که بیرق رو میبردم و بعد از این با وعده گذاشتم که با من فرقیت نداره که با من میبراید، ولیکن باید من مدال رو سزاوار شم. وقتی که من برآمد میکردم کتف شکست و دویم رقابت من با تیلور بود. در اینجا اگر من با نکاوت نکداون روان نمیکردم، من غالب نمیشدم. برای همین
چی بگم هست دکتران من کردن این چیز رو استادی من میتونه اثبات کردن وقتی دکتران من کردن ما را قواز دادن ما جوگایی رفتیم گیپس رو اوی کردیم خدمون خطی استاد رنگ بر اومدیم استاد با من یک سخن گفت آخه میتوانی از کتف به کتف بونی من گفتم دوفریگا موضوعنا رو دعوت کنن در دورین تولوری ورزشی بگن که فرام تاجیکستان موضوعنا چوری و رنگ آدم نبروید مایل نامی ما ملت ما را کی میبرورد بعد استاد وای گفت که من سخن نمیکنم در دست خودت من بر اومدم بهترین بوکس را نشون دادم و بعد از این گفتم که تمام سامی главное байрақи ма ва миллати маро бироварданд ин як агар варзишгар ҳисси ватандӯстӣ надошта бошад ватанро дӯст надорад чӣ хеле ки модара агар як кас сахт нигоҳ кунад метавонӣ ки аз ҷони вайро гирӣ ватан ба мисоли ҳамин аст танат буридагӣ аст даст надорӣ поча надоред гуфти устоди ман ки чашмат кур бошад 2 дақиқаga бондааст бози ман ин чизоро мегӯям тамошо мекунед мегам китфам баромад мега агар чашмат кур бошад бояд тазанӣ мақсад ба мисоли ҳамин аст ватандӯстӣ чашм дорем надорем барои ватану миллату имрӯз зани тоҷика шиносанд миллати тоҷика бишносанд на танҳо мо давлати озод ҳастем мо давлате ҳастем ки занҳои худро дар кадом соҳае ки мехоҳанд мо иҷозат додаем кор ва фаъолият кунанд вақте ки мо мебурам ка журналист мегӯяд чӣ хел давлати мусалмон ба шоти майка мебарояд вақте ки ман ғолиб мебароям ва ё бо назди ман меям мегӯяд бахшиш мо намедонистем ки наскока техника тактикаи шумо боло буд ки ҳамин корро тонистем шумо кардан Чорьева ҳамин ҳозир чӣ гуфтанамро намедонам забонам тоб нахӯрда истодааст ин хел фарзандонро дар ҳазорсолаҳо дар садсолаҳо худованд барои як миллат ҳамчун неъмат медиҳад ва фикр мекунам ки мавзуна чорьева барои миллати тоҷик ин қадар азобҳои сахт кашидааст ва миллати ман гуфтааст то охири он лаҳзаҳо тоҷик чӣ миллат чӣ ватан чӣ майлаш ман абромаданам мумкин дар ин ҳолат танҳо ва танҳо ман воқеан ҳам шуморо қаҳрамон меҳисобам имрӯз боз рӯҳияи ман дигар шуда истодааст ман гӯё ки ҳамин бози соли 2012 гӯё ки дирӯз шуда бошаду мо имрӯз суҳбат карда истодем бовар кунед дар ҳақиқат ва хосатан аз дастаи варзишгароне ки имрӯз дар тоҷикистон машқ карда истоданду фаъолият бурда истоданд ва дар бозиҳои олимпӣ мусобиқаҳои байналмилалӣ баромада истоданд шумо то чӣ андоза қонеъ ҳастед аз онҳо то чӣ андоза муваффақиятро интизор будеду ваи шумо нашуд ман ҳамон андешаи шумо фикри шумо нашуд саломат бошен росига баъд аз 2020 бовар кунед ин натиҷаи хело баланд буд варзишгарои мо нишон доданд 2020 дар токио мо бо 8 варзишгар иштирок кардем хато накунем имрӯз шумо бинед аз ҳама намуда мо бурдем дар фаъолияти кории мо дар историяи агар тоҷикистон бигем аз соли 90 чандуме ки иштирок мекунанд варзишгарои мо то ин ҷониб 3 медали бозии олимпии шидагӣ набуд ин рости гап пеш аз ҳама ин як қувваву нерӯе ки пешвои муаззами миллат ба варзишгарон дод дуоинеке ки дод дири пуре ки пешвои муаззами миллат барои варзишгаро дод як гапаш то ин ҷониб аз ёд намебарояд ҳама вақт мегӯяд ки шумо барои тоҷикистон гуфта ки як қадам мезанед як кори нек мекунед бидонед тоҷикистон 100 сола номи шуморо мегузорад имрӯз агар ман хато накунам вақте ки роҳбарои федератсияро пешвои муаззами миллат иваз кард дар мобайни 2 сол мо тавонистем медали чемпионати ҷаҳон биёрем чемпионатҳои осиё биёрем дар азиатии игр дорем медалҳо ва дар бозиҳои олимпӣ ин як интихоби як ваи дурусти пешвои муаззами миллат буд ки роҳбароро дигар кунад
ва ман бовар дорам ки дар оянда имрӯз нигоҳ кунем мо гранд-слам гран при гузарондем, дар бокс шоми бокс гузарондем. як 2-3 рӯз пас чемпионати ҷаҳон наврасон аст, ҷавонон аст аз зудо. бор ки ман орзу доштам ки як кас мақсад ман мегуфтанд аз кадом давлат ҳастӣ. ман дурӯғ намегӯям, ин солҳои пеше набуд, аз соли 2008 ман сар кардам боксро дар ҷаҳон. ман мегуфтам from Таҷикистан исус гап мезадем қим буд, валекин дар ҳолате ки мегуфтам ҳамсояи Афғонистон ҳастем ва ё тезсарак мефаҳмидам. имрӯз ниёз мо ба гуфтани Афғонистону Ӯзбекистону Қазоқистону Қирғизистон надорем. мо худамон уже дунё моро шинохт. дунё тавонист ба сабаби ҷудо, бокс, дигар намудо теквондо ва гӯштин омада Тоҷикистони моро, зебогии моро бидонанд ки мо озод ҳастем, ором ҳастем, зебо ҳастем. чӣ хеле ки мегӯянд ки шумо допинг истифода мебарем. гуфтам бале, ба хотире ки мевагиҳои мо тоза аст, бодаҳои мо тоза аст, сабзавотҳои мо тоза аст. анамо допинг аст. допинг ин суханои ҷаноби олӣ аст барои ман. он чизе ки футболистҳоро гуфт, он ҳар як суханондоҳӣ бо пешвои муаззами миллат бо варзишгарон ман бовар дорам ки 1000 допингҳоро чапа мекунад, валекин ин чиза бояд варзишгар эҳсос кунад. ҳамун психологический подготовка ин аз суханои ҷаноби олӣ бояд гирад. а технически тачҳизки бояд мо оянда ози мо шукрона мегӯем ки мураббиёи мо то сайти олимпиада тайёр карданд. оянда агар мо боз барои таҷрибаи мураббиёмон зиёд кардан ва ёра мо берун аз Тоҷикистон сафарбар кунем ки дигар технико ҳаст. мо то ин ҷониб мо техникаи шӯравиро нигоҳ мекунем. бокси мо дорем ки близки, наздик, дальний, бисёр ҳолатҳо ҳаст. барои вай омӯхтан бояд як мураббӣ не 5-6 мураббӣ барои як варзишгар кор кунад. барое ки рақиби ман имрӯз мақсад хитоӣ меғалта, пага италианист меғалта, рӯзига американист меғалта. ҳар як варзишгар ба худаш техника дорад. мураббиёи ман вақте ки мара 5 намуд техникаро ишон метавам, ман баъд аз ҳар якрам иваз шидан мегирам. барои оянда натиҷаи хуб додан мо сар мекунем. мактаби варзишӣ бояд мо спортшколаи хуб дошта бошем. дар мактаби варзишӣ бояд мо тарбияи беҳтарин битем ки аз мактаб мода бибаранд чемпионот. баъд аз ин мактабҳои варзишӣ дохили шаҳру ноҳияву ҷумҳуриявӣ. баъд аз ин федератсия бояд федератсия сахт кор кунад ки чеҳраҳои беҳтарина биёбад. дар ин ҷо кумитаи ҷавонон аст, кумитаи миллии олимпия аст. дар ҳолате ки варзишгар як медали чемпионати осиё мегирад, аз 25 то 45 ҳазор сомон мегирад. дар чемпионати ҷаҳон 250 ҳазор сомон мегирад. дар бозии олимпия ҳамин ҷониб то 300 чанд стипендияи як умра мегиранд. ноҳия, шаҳр, федератсия, сарпарасто, як варзишгар ин худаш як мактаб ҳаст. ҳамаи ҳамин самшона мегзоранд. барои чӣ? вақте ки ҳама ҷониб барои варзишгар нигоҳ ҳаст, аму варзишгарро дастрас намекунем, ба хотире ки аму варзишгароро аму пушти парда будагиро дарёфт накардесем. бояд мо маҳал ба маҳал ҳаму чеҳраҳое ки ҳастанд мушкилӣ доранд. масалан инавози мо нигоҳ кунем, Миҷгуна Самадова ба бозии олимпия иштирок кард, духтари дигаримон. уже мо 2 духтар дар бозии олимпия ба ваи худшон путевка квотаи худшон ва ё рохат гирифтанд, квота не рохат гирифтанд. 3 духтар буданд, 2 духтар худшон рохат гирифтанд. имрӯз занҳои мо баробари мардон худашон рохат гирифтанд. мо мебинем ки федератсияи бокс тегвондо ҳаракатҳои хуб кардесанд ки имрӯз духтарои мо сафи бачаҳо ҳастанд. барои ин зиёд кардан бояд мо ҳаракат кунем ки дар оянда дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон дар занҳо шавад. дар он ҷо мураббиёи занаки бошад, психолог, травматолог, духтур. ин чизоро агар ман бигӯям мумкин 2-3 рӯз дар кора ки ҳамаи чиза мо аз нуқтаи профессионалӣ ман бигӯм. валекин ман боз мегӯям ки ман қаноат шидам ба хотире ки медали бокс шид, аз медали ҷудо шид. инҳо беҳтарин натиҷаро ишон додан ва гуфтанд ки он раисои федератсия ки меҳнату шабонарӯзӣ барои ин федератсия дар тӯли 2 сол кардан, ин беҳуда набуд. ва ба ҷаноби олӣ нишон додан ки фарзанди миллати тоҷики мо зур аст. агар хато накунем, як давлат агар барои як варзишгар то $10 миллион сарф кунад, имрӯз ки мо нав ин чизро фаҳмидесем, оста ман бовар дорам ки 3 медал не, ман будам оянда мумкин я 10 медалро мо ғолиб шем. боварӣ дорем. аст ки умеди калон доштеду нашуд, номашро гуфта метавонед? ами як ҳамавақт ровиёи мо хато мекунанд.
дар ҳамин сухан ба бозиҳои олимпӣ рафтан ихдаш ягон вай надорад итари яке варзишгар мега рохат гирифта ин калима надорад вай беҳтарин варзишгар аст ки рохати бозии олимпӣ мегирад ва баъд як чиз дига аст ки нигоҳи сиёсӣ дорад уҷа нигоҳи варзишӣ дорад боз ҳаст ки вақте ки жеребёвка мегзарад беҳтарин варзишгар хати меғалтад бо вуҷуда хай бо политикаи хича бисёр чиз аст варзишгарои мо дастойна беҳтарин иштирок кардан буд дар уҷа эмомалӣ метавонист ғолиби медал шавад ман дидам мешуд ва аз ҳисоби ҷароҳат бардоштанаш натавонист ва агар бигем ки ягон кас дар вай иштирок карда бошад қаноат накарда бошад не имрӯз ин сол соли ваё набуд агар дар оянда таҷриба ваёра боyd дод таҷрибаи нопурашон таҷрибаи дунёӣ чӣ хел аст дар гранд-салон дар чемпионати осиё дар чемпионати ҷаҳон дар ҳама ҷо бояд варзишгар ҳама вақт қати ҳамун рақобат кунад варзишгарои беҳтарин и баъд аз ин дар машқҳои дастаҷамӣ дар международни турнир дар мусобиқаҳои калон баъд аз ин вай худашро хуб ҳис мекунад барои ҳамин ӯ касое ки бой доданд ҳамин таҷриба ваёра дур кард ин касое ки медал гирифт ё пухта шудагӣ буданд озе ҳамун пики варзишӣ ваё буд дуруст дар ҳақиқат ҳозир мо дидем бисёр таваҷҷӯҳ доранд яъне ки мо ба марҳилаи рушд расида истодаем ба варзишгарони мо аз ҷониби ҳукумати кишвар автомошинаҳо маблағҳои мукофотӣ ҳатто хонаҳои истиқоматӣ тақдим гардида истодааст дар ҳар як бозиҳое ки онҳо ғолиб мешаванд ҳамон соле ки шумо ғолиб шуда будед ба шумо чӣ тӯҳфа гардида буд биёи мегем дар ҷавонода ястимул шавад дар 18 солагӣ мозна соҳиби се хона шудагӣ буд 18 солагӣ агар хато накунам сумашро намегӯям ки баъд як гала мардум ҷамъ мешавад қарсте ой агар бугӯ натем бо малол мешаванд мақсад сумура ҳисоб намекунем номеҳрубонӣ буд ман як чиз мегӯям ки ака ҳамин вақте ки шахс фарзанд ина мегӯем ки фарзанди ман дар як рӯз як бор 5 меёранд ман аз шодӣ намедонам чӣ кор кунам сумуш метам ягон чизиш мехарам ягон ҷо мерем аз шодӣ вақте ки дар мобайни вақти мода мумкин 10 миллион буда агар хато накунем 10 миллион аҳолӣ як духтар медал пайдо кард ман бовар дорам ки ин меҳру муҳаббати ватан насколько зиёд буд ки ҳама мехост ки ҳамин меҳрубониша битя мане ки як чиз мегӯям агар хоҳем ки дар зиндагӣ касе шавем ва фарқе надорад дар соҳаи варзише дар соҳаи меҳната дар куҷо чизе бошад бояд сидқан бояд фанат боше вақте мегуфтанд лад намехӯрӣ мегуфтанд на ба хотири чӣ ба хотире ки ҳамин инами имрӯза мавзунара ҳамун рӯзо одам кард агар ҳамун чиза ман пушти сар намекардам аз ду намуд агар гӯштини бокс медавидам худованд мара ягон шта медал намедод барои ҳамин бояд инсоният як чизро интихоб кунад чанд сол чораи мавзуна 18 сол бокс медали бозии олимпӣ гуфт 18 сол саҳар абед бега мумкин ҳама таом мехӯрд ман медали бозии олимпӣ мегуфтам ҳамун 18 солаи 5 солаи 7 солаи ҷавона бояд шукрона биганд сабр кунанд маоши мо 100 сомон буд вақташта баъд аз бозии олимпӣ ман сума дидам чӣ хеле сума дидам ура худо медонад но мақсад ман сума дидам зиндагӣ хуба дидам имрӯз номи нек дорам бозор медорам бепул карчка пиёз руған дар биё ака честно куҷое мерам эҳтиром боло мегзаронам раньше одамо қатимо салом намекарданд ай пуштмон гап мезаданд не ки имрӯз ина блогзарем ба хотири чӣ ба хотири бокс ба хотири интихоби дурусти падару модари ман раҳмат ба падару модари ман ки имрӯз як касбе интихоб карданд ки имрӯз фарзандшон ҳам гуфти одамо гарданаш боласт ҳам аз ҳисоби фарзандаш тоҷикистонро баланд кард ҳам бо фарзандои дигар кас пайрави мо аст ки бо ба монанди мо шавад на ҳар як падару модар метавонад 10 солаҳо пеш фарзанди худша дида дар ним мира мега аз хонда намеша аз ин кор намеша мо роҳра кӯтоҳ мекунем дар фарзандои худ боре кинен ҳар рӯз ман меомадам сар данд ридагӣ кисто шикастагӣ ҳар рӯз травма яке падари ма ҳама вақт як гап мегуфт ин дардо ой бо лечени дорад баъд аз ғолибият лечени дорад ана ки 14 сол ман тоқа лечени кардестам саломат бошед дар хона хӯрок мепазед бале
همه کارها رو حاضر خودتون حاضر شما تنها با شوهرتون زندگی میکنید در شهر دوشنبه؟ بله بله بله. با فرزند اوقات میکنیم، روبچین میکنیم. نو که همه وقت نمیکنیم که وقت شد. خاصتا مخصوصا برای شما اولا دشوار بود حاضر تماما با فرزندانتون خاصتا چه مناسبت میکنید؟ خیلی سخت هستید؟ مادری سختگیری هستید به نهایت یا که ملایم؟ مادرها مهربان میشن میگن که راستی گپ مهربانی در من مهربان هستم راستی گپ، ولیکن برای مقصد سخن پدر و مادر من برای من قانون است. در زندگی من مدال بازی المپیک بود همه وقت یک ورزشکار من برای خودم یک وای میگرفتم. برای فرزند پدر و مادر باید وای باشد، آینده وای دا استیمول باشد که برابری پدر و مادرم باید من خیلی شخص باشم، آینده یا نام نیک کنم، یک کس احترامم کنه. گفته از حسابی دانش، از حسابی یک کاری نیک، یک چیز نه یک چیز باید فرزند یک چیز باید وای باشد. نه مثلا میگید که مخصوصا خاصتا اوچه شما فقط همه خیلی من پیش اتام دا میرم اتام من درست در میفهمد خاصتا چه خیلی است؟ راست گپ فاطمه جوران ما میفهمم او مرا بسیارتر همه چیز ما اوه گفتم کلوبی اوه چیزی فرزند میگه اوه به خاطر چی؟ به خاطر وقتی که من چیزی گفتم پدر مادر من اوه گفتگه اجازه دادگه بله گفت. برای همین من آن چیزی که پدر مادر مرا شوخای ما شانای می قناتای مرا در زندگی نشکستن با من اجازه دادن که من چند کمی خوام امو بلند بپرم. فرزندای من باید همین چیز داشته باشد. اون چیزی که در زندگی میخواهند اینه که چارچوب داشته باشد، احترام داشته باشد، باید چیزی درست باشد. من همون چیز دا اجازه میدم. در لوگی میروند، مکتب میروند، یگون ورزش میروند، با دوستا صحبت میکنن، یگون چیز با همه چی هم صحبت یک دیگر فهمی. من به خاطر چی موضوع نشدم؟ به خاطر که با پدر و مادر هم صحبت بدم، یک دیگر فهمی بود در زندگی. برای همین بهترین سلامت باشید. خوب است که البته فرزند باز هم مهر و محبت زیادتر از مادر میبینه، چون که فرزندایی رو هم دیدیم که محبت به مادر ندارن یا که مادر مهر دادن نتوانست تنها و تنها محبتش رو به همون کسب و کار و فعالیت و وظیفه خودش بخشید و فرزندان رو فراموش کرد. هم خیلی لیکن من شما رو در راه دیدم مخصوصا فرزندان رو گرفته از باغچه و دیگر گرفته حرکت نکردید. من در کوچه دیدم، من گفتم مزونت نسبتی آیه گودک میگن همین فرزندای من میشینه در بالای سرم همین خیلی چکارشون فردهسن برومدهسن شکستهسن غلطادهسن و این وقت داره کودکی. اگر ما شیرینی همون کودکیشون نبینیم وقتی کلان شوم برای ما کم وقت جدا میکنه فرزند و برای یک کارش میکنه، برای دوگانش، برای بیرون، برای دنیا را شناختن خودش میکنه. از یادشون میبرن پدر و مادر کی است. برای همین کی میدونه فرزندای ما کدام نسلن چه خیلی ان آینده و یا چی است. برای همین کودکی شیرینیشون باید ما پدر و مادر بفهمیم بدونیم. بهترین زور گفتید لیکن درست او همه وقت ما می سرزنش میکنیم ممکن نیست نه این خطاگی است. و گپی دلی من نگفتید باور کنید. حاضر اوچای من زنگ میزنم میگن تو بچه به مهر شدی اکوموی خبر نمیگیری. بله هم وقتی که در پیشته باید بفهمی. هم دیده در یک سکون 10 بار میاد اوچه ایرته اوچه ایرکه اوچه اورته اوچه خیلی دل مادر یا سرزنش میکنه که با در درون است که باید میری فرزند بینی. گفته با صبر میره همون کارا میکنه. حتی فکر کنین که هم یک شخص دیگه در ساعت 3 شب تر بدور کنه بگه یک چیز بپس مقصد 10 بار قطعش قاری میکنیم که یا مگم نزنه که فرزنده نگفته نمیشود. او در امان باشه قطعش میشینی که وای تمام میکنه که دست میشوه که خوب نمیگه. به خاطر چی؟ این همه قچیزی خطا اگر قدر کنی باید همون خردسالی همون را شیرینیش بینی. بله درست. یکم شما رو اکا گفتگیه؟ اکا جون خیلی احساس کی مردم؟ مردم. خیلی اگر خصلت ما را اگر شما بدونیم باید شما ما را اکا بگیم. من به شوخی میگم در زندگی ما مرد هستیم. نخواستن یه بار بخشش گفتگی هم نه اکه باز من گفتم با خاراکتر با پخود که من در زندگی دارم من از این چیز راش وای نمیکنم. برای که چی بینه نه هر یک زن اکا میگه. با مثال مرد بدنانی اگه اینجا باید آدم بسیار کارهای زندگی را کنه یک کس اکاش بگه یا یعنی یک زن با نام زن نمیگن. بازی مردمی ما یک کاری خطا کنه نام تا قبه میگیره.
лекин ҳамун акани бигая хелашко барое ки мо бисёр мардум ба монанде ки инсон бисёр ва як хислати профессионалӣ доранд дар самти як касига сухан кардана лекин ин касо бисёр касон намедонанд ки ҳаёти як касига чӣ гузашт ва чӣ коро кардааст ки то ин рӯза расидагия ё ҳамун кора кард барои ҳамин ки ака мега ки апа мега ки бо ҳамавақт ман мегӯм ман ақидаи ҳар як шахс розӣ ҳастам агар як кас бигӯяд ки бокс хато аст ман ба ҳамишани розӣ ҳастам лекин ман ба як чиз мегӯм ки кош ҳар як шахс ба мисоли падари модари ман ҳамихе шод шавад ки фарзандош як коре нек кунад пус варзиш бошад пус дигар барои ҳамин ҳар як касе ки мегӯянд варзиш дурӯғ аст варзиша хато карда чӣ ба кори мардакӣ не ки имрӯз агар сайфара хат бизанӣ якум номи мо мебурояд ҳамин буфурад нафурад номи моро мегирӣ барои ҳамин прежде як каса хатогиша нишон доданда фарзанди хита тарбия кун фарзанди хита шахс ки дар ҷомеа коре ки фарзанди ту як номи нек зора аз насли ту барор бибуроя аз насли ту фоида бибуроя агар мо ҷавоне бошем ки ояндаи наслмона фикр кунем бояд пеш аз ҳама аз хонаи худ аз кӯчаи худ баъд аз маҳалли худ сар кунем баъд оянда мумкин мо пеш бурем ин ки баъд бигем ин даву соли тари буд ин соли хел шуди хел ҷомеа пеш рафтесай раньше мо компютера намедонистем имрӯз ҳама чиза нишон метиҳанд дигар фаҳм карда намешавад агар бо як кас дурӯғ бугӯи суҳбат кунӣ детализатсията мебуроранд агар бугӯӣ ки ҳам дуздира накардам камеро дар ҳама ҷо ҳаст барои ҳамин дунёро фаҳм карда намешавад барои фаҳм накардан насли хуб бояд мо бисозем ки ҳамин дурӯғу фанду бемерӣ дур шавад яъне ки шумо гапу калочаю анавай ким ки душманӣ кардаасту аз паси шумо гап задааст ҳамаш нест як чизи ҳар хел як манзараи зебо муҳим хурсанд кардани падару модаратон ҳамин армон надоридан дар дилатон армон намондан баъди ҳамун ғалабаю баъди оне ки ҳамин номи тоҷика бардоштеду ман парчами тоҷика бардоштеду падар хурсанд шуданд модар хурсанд шуданд аҳли деҳаю дигар диёру ватану берун аз он дигар ба фикрам дар дилатон армон намонд рости гап агар ман армон медоштам ёш намеистодам агар ман армон медоштам имрӯз ман фарзанди худро солим таваллуда мекардам ин солим ба воя намерасондам ҳар як чизе ки мекунӣ ҷавобашро мегирӣ гандума ба гандум ҷама ба ҷам ӯро дигар карда намешавад ин қалби маро дигар ивоз карда намешавад агар қалби ма дар назди алло наздик намебуд дар мобайни 205 давлат худованд маро сарма баланд намекард ба хотири ҳар як чизе ки ният мекунем дар нияти мо бо худованд шарбама аст ҳар як чизе ки ман имрӯз иҷани омадам ба насибе ки як ҷавон аз мо дарс гирад ин нияти мо аст барое ки мо оянда наслла обод кардесем имрӯз метавонам дар як рилси 25 секундтара чизои бемаъниро тамошо кунанд валекин барои 20 дақиқа ҷидо кардан дар як чиз як суҳбати хуба гӯш кардан сабр даркор аст и ақлу тамиз даркор аст мо вақтишта газет мехондем вақтишта мо китоб мехондем ҳозир вақт нест ҳозир танҳо телефон аст анаму шахсиятҳо кибра мегиранд ҳаракат мекунанд ишқати иш паёмча мекунанд аму шахс ҳаст не ки сайтҳои фейк мекушоя ба дӯсти худ гапи сахт мезанад гапе мезанад ки ҳама минусҳои дӯсти худша медонад ҳаракат мекунад ки ҳаму куҷо дар ҳамура сахт мерасад ку ба ҳаму сайтакчои худчон мекунад охе як чиз аст мо ин чиза мепӯшонем якдигарро намешиносем не ки пардаи назди худово инсон нест ва я чихел фаҳм мекунӣ барои ҳамин агар бихоҳем мо пеш бирем бояд кибр ғайбат вая аз ин ҷо дур кунем баъд мо одам мешавем баъд мо зиндагии ҳалола мебинем шакара шакар мегем асала асал мегем вақте ки ҳамин нотинҷ асти фикри як касигара кардесай хурданта намедонӣ чӣ рафтесай лақмата намедонӣ чӣ хурдесай барои ҳамин лақмара вай кардан зиндагӣ хита пеш бар хита инсон ки хита одам ки мақсад ҳаст да стимул ҳаст як кас тра як пеша мекунӣ ки ҳамин одама биёма доказат кунам ҳамин хел одам ҳастам ҳамун гапи мардуми хеш табору мардуми маҳалли мо маро чорeva кард ба хотири чӣ ба хотири сари падару модарам ман баланд кунам ки ё кори хато накардан мадан интихоб кардам инаира пеша кунанд ҷавономо
чем вот сайтҳои иҷтимоӣ мешинанд шиша рӯзи ро аз қафо ва аз пеш сайтҳои вай қатъ мекушоянд ки мақсад ту инсон ҳуқуқи як каса шарманда кардан надорад. Шарманда танҳо худованд мекунад. ҳам қад дергири сахтгир аст ки агар вақте гирад устухоно дуруст мешавад. барои ҳамин яке дигара ҳаракат накунед ки шарманда байни мардум кунед. ин шармандагӣ як рӯза як моҳ аст, валекин ва як кори нек мекунад, садҳо кори ира мепӯшонад. а кори ту дар номаи амоли ту рафтаиса вай ислоҳ карда намешавад, вай дар пӯсти ту ғайбат вай мешинад ва ту омӯхта мешавад дар зиндагӣ, дар хонаи шавҳар, дар хонаи зан, дар куҷое ту қадам бонӣ як каса қатъи як кас ту бояд ҷанг бидозӣ, як хислати безебта ишонтӣ, барое ки вай табиатан падсаздани ту сахранид кард ту ҳамин хислати бад дорӣ дар зиндагӣ. баба олиҷаноб, ман ҳозир қоил ки шумо ба ҳама саволҳо ягон инкор накарда ҷавоб дода истодаед. дар мактаб бо баҳои чанд хондаги ҳастед? -1. ба худо? ба худо. ягон рӯзноматон ягон ҳаста? ҳол ягон рӯз меравем ҳамн журналҳои дидан накор. ба хотири чӣ -1? ман либоси занона намепӯшидам. лекин падари ман он чунони сахтгир буд дар хондани ман. агар ман 11 почерк дорам, ман ин чизо ишон метиҳам, агар илми ман, дониши ман бақувват намебуд, ман наметонистам бо як рақиб баромад кардан. имрӯз маълимои мо баҳои хуб мара надоданд. валекин агар Мавзуна Чӯреева хонданро мегирифт, ба красни диплом буд мекард. барои ман зал буд. барои ман муҳим набуд ман дар дарс иштирок мекардам. барои ман муҳим буд ки дар зиндагӣ бегам ман 6 қанд биёрам, ман ҳаракат кунам ки ба апам, ба ховарам, ба ягон дарсгирӣ кунам. барои ман зиндагӣ мардона буд. ман хонданро дар хона мехондам, бо падарам дарс тайёр мекардам. агар бовар мекунед китобое ки ман хондаастам, мумкин талабои мо хондагӣ набуданд, ҳам синфои ман. ба хотире ки падари ман мегуфт ки дар варзиш 5 атака аст. дар 5 атака компютерта доли секунда бояд ҳамо бидона якум атака файрод кардан, дабавид кардан, буромадан, айс кардан, пешвоз гирифтан, буромадан, дарши дуюм атакаро фикр кардан. ҳамаи ҳамира дар кӯдакӣ бехондану бедониш намешед. валекин дар мактаб мара ба ҳума пас мебонданд. ба хотири либосум дигар буд, ба хотири бо писарон мегаштам, ба хотири хулиганӣ мекардам, рӯзи дороз зури мактаб бошам, зури кӯча бошам. гуфти одамо ки занбура меқабидем, ба ҷурта мезадем ки дам куна битарсанем мо. хай аму кӯдакӣ ки ман кардам, кӯдаки ман ай рости буд. на телефон буд, на болои бом хом мекардӣ. ӯ чиза тоза накарда дар даҳан медонӣ. ягон микроб набуд, ягон инфексия набуд. имрӯз дара сақ пӯшем, кӯдаки ман касалай. потому что модарои мо чизи беҳтарина мехӯрданд, беҳтарин моро ба дунё меоварданд. барои ваё набуд ки касали наме чӣ меша, касали фалони. ҳозир ман метарсам дар як пиёла бачама бахшиш, дар як пиёла қатъи як кас чой бихӯрад. потому что мо худмон рӯз ба рӯз инеми чизе ки дунё моро фаҳм кардаест ба ҳамон такя мекунем. пас аз зани инсон метия мега ҳамин воқеа мешава. ва инсон табиатш берун мега ки ай ма ин аллергия мекунем, ма мира мехӯрам. баъди 2 дақиқа пас мекунӣ буромад. не ки дар таркиби танаи вай нест, лекин пас аз зани ҳамон чиза кор кард, дод. информатсияша дод ки ҳамин чиз туда зарар буд. ҳамин инсон ай намехелай. дуруст. ва инҷо саволҳое ки шумо ирсол кардаед, паёмҳое ки шумо ирсол кардаед, навбат расид ки акнун як ба як бихонем. салому алайкум Мавзунаҷон, хоҳари азизро хуш омадед мегам ба Азия Плюс. ба ёдшон ҳаст ки ягон писарро зада бошанд, агар ҳа чанд писарро? ман ҳамсояи бобояшон ҳастам. кай ба деҳаи Даҳана рафта буданд охирон бор? саломи маро расонед ба Мавзуна, хоҳари меҳрубонам, парчамбардори ватани азизамон. шунавандаи мо Даврон Яъқубов навиштанд. саломат бошен. ҳаёти ман бо писаро гузаштагиай. задагӣ дар номуси писаро намерасам. ҳамчун агар ихел бигем ба қавли берна мардаки як ба як бисёр задагиам. барое ки ман аз ҳамун ҷиҳат камтар пӯст ва ён ба қуввачид. гирифте Мавзуна омадесташ дига. бисёр ин чизо буд. агар мардуме ки агар шинавад, рости гап ин чиза аз ҳамун қишлоқе ки бобо мерафтам бисёр кӯдакон намебиромаданд то рафтани мара. рости гап аки яхе вақт мардум ин чиза ба ҷиҳате мефаҳмад ки
ягон вақт аста койтари моментора мегирам баъд истифода мебаранд дар бисёр чиз ва лекин он чизи асосӣ ки ман пушти сар кардам он касо намедонанд. Барои ҳамин мо дар номуси мардуҳо намерасем. Бале буд ман боз гуфтаистам ки шахсиятое ки ин чизро аз ростӣ бинанд ва ё тан метиҳанд ки ин одисо буд. Ва даҳана хонаи бобои ман бисёр сафар мекунам. Унҷа да хонаи бародари бобои ман ҳаст даҳанада. Ахирон доф агар хато накунам солҳои 2016 ахирон сафари ман буд ва як вақту соате омадааст ки бовар ки дар зиндагӣ ҳаракат мекунем бо фарзанди худ ба оилаи худ наздик бошем. ҳамин бемерӣ моро аз оила дур мекунад. вақти пеш телефону бисёр чизо набуд одам ҳаракат мекард бурава хабар гирад. Возе вақте ки телефон аст бо тариқи телефон ҳамсӯҳбат мешавем мо фаромӯш мекунем аз дӯстои аз наздик дидан. Барои ҳамин ҳаракат дар насиб аст ки агар отпуск бубароям тӯли чанд сол шудад ки отпуск вай набуромадам. Истироҳат набуромадем. Агар бубароям ҳаракат мекунем хонаи бобои модари падари хештабор холаву аммаву бисёр касо равем ҳамсӯҳбатшем. Дар маърако мебинем. маърака чихе 30 минут 40 минут мебинем зиёдтар не. бемалол рӯзи дил карда наметавонед. бале зинда бошед. Лекин ҳамеша ёди кӯдакӣ ан вақте ки занад дил гум мезанад. мо ростига ман кӯдакӣ хуб гузарондам. ман мехоҳам фарзандои ман ҳамин хел кӯдакиро бинад. ҳамо ҳаракат мекардем хубмон накунанд. аз ҳама дар шумдидатарин вай ҳолатҳои ман буд ки абето хуб мекарданд. намефорид. ман мехостам берунда гардам худ афто худ вай ҳаракат мекардем ки ҳамин тӯйда гулбазм мекардем мақсад исм мебаровардем мезаданд мора мезаданд мо ора мезадем зури кӯча мешидем. бисёр ҳолатҳое ки инсон аз вай як кайфияти кӯдакӣ худша бебинад. ҳозир ҳаёти кинаиё мебарам бо такрор шавад. ман намедонам ё чӣ дар бораи фарзандошон нақл мекунанд ки мо чиро дидем. ҳозир кӯдаки баъд аз мора бигем соли 2002-2003 ва ё мода чӣ нақл мекунанд, чӣ история доранд, чиро диданд, гушнагиро диданд. падари ман як хислат дошт. ман дар бозор нон савдо мекардам. ман дар бозор пойафзолӣ духтам. бисёр кор мекардам. ба ӯ хотири сум биёр не, ба хотире ки мегӯфт фарзандам номус як чизе аст ки аз кор бояд натарсад. номус бояд аз танфурӯшӣ битарсад. барои ту бояд инами чиз ба гуфти қавли мардум ки западло бошад ки қати як кас ба нияти бад гап зане ки сум кор кунӣ. лекин ба хотире ки ту мерай мақсад зум мефурӯшӣ, нон мефурӯшӣ, пойафзолӣ мекунӣ, чизе мекунӣ намекунӣ, дар оянда агар худо накуна ки аз дунё ман дур шудам фарзандои ман берун набарам. ман кӯдаки хурдӣ дар хона. ва лекин ҳамин хел масъулияти баланда дар ман додагӣ буд. мегуфт ту метавонӣ, дигарон не, но ту метавонӣ. барои ҳамин акай ман бошӣ, шӯхӣ шуда акай ман бошӣ. машалло. ман фахр мекунам агар мавзуна хоҳари ман бошам. ман бовар кунед ман ҳозир агар дар оилаи шумо ҳам мешудам ку агар худованд маро акаи шумо мекард ман бениҳоят ба шумо боз ҳам дар ҳамон вақтам ёрдам медодам. ҳар як марди миллати тоҷик барои ман бародар аст. ман эҳтиром дорам. бо як бурга сар хам мекунам ки ба хотири чи мардои мо бешӯхӣ мард ҳастанд, меҳрубон ҳастанд. эҳтиромашон мекунам. чизе бошад набошад бо дилсӯз ҳастанд. бисёр корҳои хатоане дар зиндагиҳошон кунанд не ки бо дилсӯз ҳастанд. барое ки модарои мо вақте ки ҳамин зан ба дунё меомадай 4 меҳраш медодай. меҳре ки вақти тифл ба дунё меорад марду тоқа фикри худи оилаша мекунад. ва лекин зан фикри хона, фикри оилаи худаш, фикри оилаи шавараш бегона беруна ҳамин фикри ҳама. потому что мо шир метем. мо ҳамин ширдиҳанда меҳриш калон аст. барои ҳамин кош кунад ки ҳама мардакунан меҳра бита ки ҳама як бишавад. барои кӯдакӣ бармегардем. вақте ки ҳамин чизо буд падар мегуфт ки ҳамин кӯдакии ту як китобе ки ту менависонӣ оянда ту шахси бузург мешавӣ. мегуфт ҳамин гапа интизор шад шахс бузург. барои ҳамин бисоз кӯдакита. худ дар мақсад криша мебурдем кафтар меқапидем ҳамоани барои ман як кайфият метавози агар ман гудак ма то якум этажа роҳӣ кунам бирам магазин бира 3 бор метарсам худам нигоҳш мекунам. чихе падарои мо бузург буданд ки фикр намекарданд ки духтарашон дар мобайни писаро ҳастанд. як хел одами ҳозир равоншинос боша мегӯяд шумо камкам вай ҳастен да. лекин не,
این کودکی بهترین ما گذشته. ما با وای 5 به پدر مادر میتیم که با ما باور کردن. و مثالی که پدر میگفت سرخ ده میستی، زرد فکر میکنی، سبز ده میگذری. در زندگی 3 چیزه. در یک روز برای ما 10 minut وقت جدا میکرد که امی 3 رنگ چی معنا داره. تمام. وقتی که پدر گذشت مادر یک سوال کردم که مادر به خاطر چی یک بار به من نگفتی که خب بچم گشنه تشنه در کجا هستی، با کی هستی، عذاب داری، رنج میکشی؟ نمیترسی؟ گفتم یگون کس یگون واقعه میکرد. گفت نه، اگر 18 سال 10 minute حساب که چند ساعتی وقت پدرت برای تو داد، تربیت داد که گفت سرخ چی است، زرد چی است، کبود چی است. برای همین ما عقل اسلامی دنیوی را تر دادیم. برای ما نمیترسیم که تو میشکنی. ما میدونیم اگر یگون کاری خطا کردی پیش از این عقل تو میرسید که همون کار کردن در کار نیست. انا ایرا فرزندای ما اگر ما 10 minut جدا کنیم اگر بگیم با ما یک بهترین انسان میشویم. аллакай аз хонҳоятон ман пеши назари худ як характер, хислат, як тавоноию бузургии падаратонро пеши назарам оварда истодам. Ман фикр мекунам ки монанди як профессор, академик дар он оила фаъолият бурдан, бисёр корҳояшон, ҳар як амалашон як фалсафа дорад. модаратон чӣ хел буданд характерашон? дар тарафҳои мо модар баъд аз падар гап мезана буд, лекин рости гап модари ман бовар кунед агар модари ман қаҳрамон намебуд, ман қаҳрамон ба дунё намеомадам. аз падар танҳо тарбия буд, вале ки насле ки вай ба дунё омад, модари ман қаҳрамон буд. як рӯз ما سری مسئله بعد ابرانه برای مادر میگردیم. یک روز من این گپ هنوز میگفتم چی خیشید خیز یا زیاد نبوره گویم. پدر گفتم که من گازوده میخوام. خواستم که گازوده ایتری سیروپو بدم کو. بعد پدر گفت راو بیو. خیر رفتم من خیلی دیدم بگشتم. اومدم من خیلی وایده آب ریخت. آب ریخت. گفت بنوش. روز که من نوشیدم آبی توزه. گفتم سوم تما گازوده خراب. با گفت راو بیو. حیران شدم. من گفتم البته یگان جورا شوزی من میرم میخرم. خیر رفتم با دیدم اومدم با او. خیر با گپی کوچگی یا لومبوفکا کرد. هم خوش رو ریمون کرد. با گفت بچه ما میره دیده رنگش سفید است. اگر وقتی در زندگی تاریکی زندگی در اومده، اگر همین را نوشیدی باید تو بگوی همون گازوده است. اگر نان نخوردی در زندگی وزمینی باید بگو گوشت است. در حالتی که تو امروز که من میخوام تو را شخصی بزرگ کنم، تو در آب گفته سای پگه در مشکلی های زندگی هزار یک آدم شتت میزنه بعد دنی میرا میگردی. به خاطر امی برای من در زندگی من دیول دستوم نیست. اگر امی باور کنی روز من امیرا میخورم میگم گازوده. به خاطر که مرا فوندامنت ما خوب ریختم. وای مدال از اونی پدرتون بود است در حقیقت. اون مدال ها، اون دستاوردها از پدرم بود. خدا رحمت کنه. بله. خدا رحمت کنه. بعد از گذشتنش من 3 روز پس چوری وشیدم، ولیکن من باور دارم که اویلای وای راحت میکنه از برای تربیت دادگیش. مادر باور که بسیار وقت میشید نگاه میکردم پدر سرزنش خود میپوچید یگون ایسوس میکرد که نکه آینده چی، لیکن مهربانی که مادر من بعد از من قطعی پدر کلان شدم، من کامی خیزن نکو قطعی میکشتم و بعد از پدر دستگیری یکمی من مادرم بود. من میدیدم چه خیلی مشکل بود، هر یک رقابتی مده، هر یک مدال آوردنی مده، خیلی کی نمیخواست فرزندش آرام خوب کنه. یگان کسی چیزا با خودش قبول نمی‌کنه. صد اگر همی دنیا میلیونت بته میخواد فرزند لد نبرداره. ولیکن بعد از پدر و طاقت کردم مولت گذشت. 2010 پدر از دنیا گذشت تا 2012 هر روز که من کام میزدم هر روز راستیگه من میدونستم که اگر مادر من کاری نگ نمیکرد قطعی پدر من امروز موضوع نمیبود. ممکن همون درهای پرده‌هایش که از نزد خداوند کشیدم دعای مادر من را شنوید که یک دختری که از دیواد بود در مابین 207 اولاد اونجا گپ در میل ارد میرفت سوم میتونستن که به همون سومکوی سومشون موضوع را بجنبونند، ولیکن خدا نخواست به خاطر دعای مادر من. برای همین هر یک چیزی که من میکنم مدل من، استوریای من، بدن من این دعایی که مادر من است، بدن پدر مادر من بود، همه چیزی من امی والدین من بود.
برای همین اگر ما فرزندهایمان در همین وای اتمسفر کلان کنیم ما باور داریم که گندم خوب فایدهش میبینه آینده نیک داشت. سلامت باشید. یعنی بعدی غلبه ها به پدر آن روز دلی که داشتید گفته نتوانستید، در این حال برای سه چیز به پدرتان رحمت کنید. برای کدام؟ برای چی ها؟ ما اوش نمیگم اگر خداوند اگر یک ثانیه پدر رو به من یک بار نشان داد من باور دارم قربانی جان خود میشم. لیکن او سخنایی که من باید به او رحمت بگم سجده من به سخنی به نام او سر میشود، سخنی من به نام پدر سر میشود. اما وایی که میگن که فرزند زندگی خود رو میگه باور میکنه که وقتی که یک قناتش کجل است اون میدل نام و نیکی احترام مردم برابر نام پدر نمیبرد. برای همین همه وقت من باز تکرار کنم که پدر است در دل من، در زبان من، در قلب من، در همین استیمول زندگی من تا این جانب پدر است. پدری که مرد بود، نه هر یک مرد است در زندگی، ولیکن پدری من شخصی بود که بعد از گذشتنش از من با صدای بلند هر یک فرزند میگه پدری من بهترین است، لیکن من میگویم که از من بهترین بود هست، بتموشته که به خاطری که از او یک تنها برای یک مدل نه امی تربیه خوب برای من شیار است. همه وقت مرد بودن، مرد مردن، مرد زیستن، همه ما در شیاره. خود من زن هستم و گفت که زن است، زیبایی است، نازکی است، خوبی است، ولیکن همین مردانی باید در زن باشد. زندگی یک کس بیرون نکردن، گپی سخت نزدن، همه از مرد سر می شود. برای همین این سخنای و تربیه و برای من مردی است. برای که ما سه سوال نمیشیم. اگر کلمه را بگیم دریا کم است اما آسمان و زمین کمی میکنه میرم آبادی که من نسبت پدر دارم، باز نسبت مادر دارم. مادر فراموش نکنه که مادر من بهترین زن است و بهترین دوست است، بهترین دوگانه است، بهترین همراه زندگی من است که هر یک فرزند جای خچه دارد. مقصد همه چیز جای خچه دارد، نه که میری پدر و مادر با یکگون چیز برابر نیست. باره میکنه نسکو که و شیرین نسکو نظر به دوستداری همه فرق دارد، نظر به دوستداری همه امی یک سیله دستی وی از همه فرقیت دارد، از شو، از کودک، از دوست، از امی مهربانی دنیا فرقیت دارد، خود از پدر یا خود از مادر. و صدقان است و امی به یگون کبری دل است. خیلی حیات باید همه از تک دل نمیکند، پدر و مادر این از تک دیگه است. پتومش آوازی من خودم فرزند دارم، من هیچ چیز رو حس میکنم، من اوزی سخت نباشم من بوسه میکنم پشوی مادره که ممکن ما یگونجا ده شما را غم داده به خاطر شبها خوب نکردین که من در کجا هستم، با کی هستم، چه بود هیچ احساسات از من حس کرده سم، ولیکن روزی بود که من امیر را با سختی فهمیدم چه دل شما نسوخت، لیکن و جواب خودش رو به درستی داد. ما اگر در زندگی خودمون یک کتاب زندگی خود را نکشیم، یک از موضوع است یک موضوع دیگر، همین موضوع دیگر با موضوع یک جا نشود که اگر ما حیات خود را به دروغی میگذرانیم. همین شیرینی حیات ما حس دارم با کدام خاطر؟ به خاطری که هر لحظه ما امتحان زندگی را گذشته سم، هر لحظه ما همون چیزی که خطاگی میکنم با ابرانه میگردم از کجا چی با چی خیل شد چیکار کرد. اگر هر یک انسان امی امتحان زندگی خودش روز به روز نفهمه و آخر روز به روز قفا رفتنش حساسانی نمیکنه و یا اولا میخزد در سلیسکم پایانی بد است. همه چیزا را که ما باید معلم خود باشیم. ما را 11 سال درس دادم در مکتب، در دانشگاه 5 سال. دانشگاه دروغ است، مکتب جایی هست که در اونجا تو سواد میگیری، دانشجو جای فند است، پروسه دیپلم است، وظیفه است. وقتی که تو میبیای وظیفه در مکتب خوب نداشته باشی، فوندامنت خوب نداشته باشی، برای کار تو با 3 سالگی عزا میکشی، پیش خدمت یک از دیگه کار میکنی که در کارت خوب شه، همون سوادی تو کافی نیست. درست. شوهرتون چی؟
برای شوهرتون رحمت میگفتید برای یگان چی؟ اینجا شبیه زبط نکنید شعری نرو تعریف کنید خیلی تعریف میکنه نه به تعریف هست مردهایی که مردی که من انتخاب کردم و بهتری رفت هست برای که نه راستی گپ مشکل است وایدنی و باید مفهمه برای که محل ما خطا میفهمه بسیار چیزا همه وقت همین شوخی آمیز قطعی بسیار سخن میکنن ولیکن برابر همون والدین من و در زندگی من یه مقامی دارد که باید من رحمت بگم پیش از همه فرزند برای من وای کرد و بعد گفتم که اون دروهای دل ما بسیار است ولیکن اون خداوند میشنود که باید بهترین رتیان مرا برای من اون شخصا این بهترین است بخشش تو امروز شمکارو گوری شوخی به شوخی رفتستم که خیلی نیت ها خوب است در زندگی نیت هست همین پیش از همه ما نمیدونیم چند روز زندگی میکنیم نه که اگر خوب نیت کنیم زندگی خوب میبینیم مثال میگن که واقعا زن شوهرش رو حرمت کند حتی از پدر و مادرش بالا داند مثال اگر همسر شما فکر میکنم که اگر گوید که مافزونه ما یک تا دیگر زن میگیرم گم ده میتونش برای چی نه اگر بگه گپ در گفتن است همین قوا که بگو یازنا می برای میتونش کامیره دا گفتیستم یازنا اگه یک وایس اگه در حالتی که مردها جوگایی میگیرن برای اویلای خود چون یک ضرر کلان میارن نمیدونن با کی وای میکنن زندگی میکنن در این جهاز حالتهای بسیاری طبیعی است میان با فرزند خود با اویلای خودش ضرر میاره با زنی که با یک مهر و محبت انتظار شوهر است اگر جوگاییش بگیم این چیز حرام این چیز هم در ضرر در زندگی خودش پاکی خودش میرسه هم در ضرر در اون اویلای دیگر میرسه ازش با هیچ کس از اوش با او وقتی که دیسویتینا مرد استی اویلا را پیش برده میتونی زنی اگر کم تر فکر خوب کنه اگه زنوی مو وای مای بدن دای مرا تای گور بارینه بچم شو زن بگیره بالا بگیره پگم مخته میشه ساز میشه میشه چم جوگایی رو شد کنن خوبه این آدم تا صبر میکنه به همه این از زمستان میشه خدا میگه تابستان شود تابستان میشه میگه زمستان انسان به همه چی تاب نداره ولی که وقتی که انسانی که سالم است این چیزا سالم فکر کنه همین خوبتر است که در حقیقتا باید همین چیز روشاد باشه خیلی که بعد از یک حالت هست نمیگم که بعد از مردنش 11 زن شکی اومد تا بودو چکنه همه بعد تقسیمات چه میبینی آدم خریده ایشا روشاد بگن بدونی پلانتا بکشی چیره کیره بتی سلامت باشی مفزونه در حقیقت خداوند دیگه خیلی دادگی شما رو همین رو خودتون احساس میکنید بازن دیگه خیلی برای که همین وقتی که به دنیا میبینیم همه چیز سفید است نیت آرزو مغز سر دیدن همه آزاد است اگر ما خواهیم که زندگی بد رو انتخاب کنیم با دیگران برابر باشیم و ما همون را میریم برای دیگه بدن او را یک مکتب است یک وی است که وقتی که نزد خدا ما میخیزیم بدن ما وی است دیگر یگان کس نزد ما نیست اون چیزی که ما کردم پشتی پرده است رو شده است ما با او صحبت میکنیم اگر ما برای مردم خدمت چوری وکنم اگر چوری وکنم روزی ما جواب دادن نمیتونم برای من چی خیلی هستم همین خیلی میمونم کدامی که در زندگی مرا دیده هست میشناسد من باور دارم یگان چیزی عوض نشدم نه در سخنرانی نه در زندگی نه در رفت آمد خوبی در خوب جواب میتم بدی در خوب جواب میتم برای که با بدی کردن و یعنی وای اساس داشت که ما در بدی کنه وای به هیچ ما در بدی نکرد برای همین چیزی بود نبود در زندگی امتحان است با بدی و خوبی و با پستی و بلندی اگر کدام ما در مقولانی نکند خیلی عقیده وای است دریا دنیا کلان است یکی است
саломат бошед. Ман вазифадор ҳастам ки смс паёмҳоро хонам. Ман ёд дорам арӯсии Мавзунаро бо газ 21 бурдан. Салом алейкум, Фирӯз Назаров гуфтам. бале ба асп омадагия шавҳари ман. Айна духтаро ҳавас мехӯрам. Аспи сафед костюм буруки сафед омадагия. Авача. Шанкар гори. Беҳтарин. Романтика, ана романтика. Ба гази 27 мо 1.5 сутка пахта буровардем, баъд ӯ мошина буровардем. Мақсад ин аваз буд. Ама вақт суҳбат мекардем ки мегӯ ман ба асп мефтум дурӯғ мегӯям. Не ки ростига вақте ки омад ман спортивка кардам хе тав додесам. Ростига. Ама надонистам ки ой Шамия, ами духтаро кати рақсу бозӣ. Ба қафома нигоҳ кардам ки авлод омада. Ба гуфтам хай бес ба ҷои айхонаи худмон айхонаи ҳамсоя биромадагим. Саросима онҷа либосоро ба дар кардем. Ами ростига одами ошиқ кур бидеда. Хай дига на учара хай мегӯй на хеш таборо ами давида рафтесем. Тез бирем хонаи хиср дабрасем гуфта. Уҷа чизи бондагиай. Хай рафтем хай. Хонаи асосӣ ҳамуҷа хе. Хонаи аввалия ҳамуҷа. Ҳаврта мекунанд. Соз ба худо. Хай хуб, ростига хуб. Тари фигурҳои беҳтарин буд. Мо озод тӯй кардем. Дар мобайни ҳама никоҳ кардем. Баъд як ҳолат буд тари клубиё саршӯён мекунанд. Таи чодар мегиранд, одамо сум мепартоянд. Ранги сартарошони мардакои занакия, дурғаки сум ҷамъ кунем. Баъд ҳамин хеле истодагим, апа мӯи сара бофтеса, уҷа бояд духтаро гиря кунанд, ай хонаи оташон рафтесанд. Ман хе истодагим, шата задеса мега гиря ку гуфтум, чӣ гиря кунам, ба хои чӣ қадам рафтесам охе. Ман худо гуфтесам тез бурам, шумо бу мара иҷа ман кардаген. Хай мешава. Беҳтарин. Дидед язна чӣ хел муҳаббат доранд. И хел зана на аз Тоҷикистон ёфта метавонед дигар, на аз дигар қавр язна кандагиай. Барои мучко када метавонад. Дурай наздикай бугу. Зинда бошед, зинда бошед. Муаҷаби навиштанд: ассалому алейкум. аз хурдӣ ҳавас доштам ки монанди Мавзуна Чорева бошам ва қадамҳои худамро дар ҳамин самт гузошта ҳам истодаам. Шогирд тарбия карданд, шогирд гирифта истодаанд, мактаби худашонро доранд ё наифтанд? Бале, ассалому алейкум. Худо кина ки айма болош кина. Ман ҳама вақт дуоинек дорам ки худованд аз ма боло кина. Он касе ки қадам мебона. Бале, ман мактаби худро дорам, шогирдои худро дорам. Ман бисёр шогирдои ман натиҷаҳои хуб доранд, ба ном намегӯям. Ва ният дорам, орзу дорам, баъд аз зодрӯз рӯзи якум аст. Ҷоми Мавзуна Чорева мешавад. Баъд аз ҷоми Мавзуна Чорева ман ният дорам ки дар Динамо вазорати корҳои дохила дар толори варзишӣ ва мактаби худро кушоям. Беҳтарин, беҳтарин, беҳтарин навид. Ва албатта хоҳишмандон метавонанд албатта дар ин мактаб боз ҳам маҳорат омӯзанд ва парчамбардори миллат бошанд. охирон саволи ман ҳамин гуна аст. Мавзуна, бо шумо суҳбат кардан бовар кунед, хайрухуш кардан вақт тамом шуда истодааст, хайрухуш кардан наметавонам бовар кунед. хуб, дигар бора аз ҳама нақшаи калоне ки айни ҳол назди худ гузоштаед, дигар бора кадом нақша аст? нақшаи ман, агар ман бугум миллион ба миллиард мераса мешавам. То рӯзе ки ҷон бар тан дорам, бояд ман дар зиндагӣ як кори хуб кунам ва пеш равам дар зиндагии худ. Барои ҳамин нақшаи тари калони бугӯем ки ҳамаш нақшаи калон аст ай ман. Бояд аз сари нав мавзуна пайдо кунам. Бояд аз сари нав мавзунаро такрор кунам. Бояд аз сари нав як на танҳо дар сфераи худам, бо дар дигар сфераи ҷомеа бо нақши худро гузорем. Ва як аст ки мурдан ҳақ аст то нафаси ахирон, ва лекин сарфа намудани ҳамаи ҷони худу вақти худ бояд барои мо қарз бошад. И дар куҷо сарф мекунем? Барои ҳамин грандиозни нақшаҳо бояд ӯ ва як чизе боша ки зарар бар ҷони ман нараса, зарар бар оилаи ман нараса, зарар бар ҷомеа нараса. Бояд дар чорчуба бошад. Барои ҳамин рӯз ба рӯз ман бо одамои дигар шиноста шудам, бо дигар табақаҳо шиноста шудам, бо як шахсиятҳои шинос шудам ки рости гап ман мегуфтам ки ҳаёт кам аст, валекин
аз худо меҳрубон розӣ дуо мекунам ки умри ба баракат мета ки ҳамаи амира ма бинам. барои ҳамин нафас кашидани ман бояд як грандиозный план бошад ки ба дурустӣ кашем, чӣ хеле ба дурустӣ, саломатӣ хуб дошта бошем. Агар саломатӣ бошад, ин ҳама нақшаву планҳо мешавад дар зиндагӣ. вақте ки ҳамин вақту саломатӣ кам бошад, ман бовар дорам он чизе ки мо нақша мекашем то уҷа рафта намешавад. барои ҳамин имрӯз ҳастем, пага ҳастем, ина имрӯз як нақшаи калона кардем, бо шумо суҳбат кардем. бо пага ҳамин хел меравад. зинда бошед. саломат бошед. бениҳоят ҷавобҳои оқилона, бовар кунед. ҳар як саволе ки додему, ҳар як ҷавобе ки шумо баён кардед, фикр мекунам саҳифа боз ҳам як шарҳи дигар мешавад. раҳмати калон ки вақти қиммати худро дариқ надошта дар барномаи мо иштирок кардед, ҳазор раҳмат. ва албатта ин барнома дар ютуб ҳам пахш мешавад. боварӣ дорам ки барои бисёриҳо як боз ҳам мотиватсияи дигар, қувваи дигар, як рӯҳияи дигар бахшида метавонад. саломат бошед. саломат бошед. ахирон сухан ба хотири варзишро такрор ба такрор мегӯям, ба хотири байрақу миллату медал нагиранд. варзишро барои солимии ҷомеа бигиранд. агар занҳои мо солим бошад, ҷомеаи мо солим аст. тифлои солим ба дунё меорем. мардҳои мо бояд танҳо фикри худашонро накунанд. агар хоҳанд ки фарзандои солим ба дунё биёранд, ҳаракат кунанд ки толораи варзишие ки дар он ҷо танҳо занҳо машқ мекунанд, дар он ҷо пеш аз худашон занҳои худро вай кунанд, барое ки ҳаррӯза вай дохили хона аст. рости гап, чем духтуру дору дастун додан, шумо дар толораи варзишӣ дар мобайни 300 сомон занҳои худро ҳам зебо нигоҳ мекунед, ҳам солим нигоҳ мекунед. вақти зан соҳаи варзишро интихоб кард, фарзанди тани ҳамун чиза нигоҳ мекунад. барои ҳамин ҳар як ки мо қарздор ҳастем ки ҷомеа солим бошад. барои солимии танҳо аз хондан нест, обу тоби тана аст. барои ҳамин боғҳо дорем, як сайр гашт бурен. ҳамин гаштани шумо бо оилатон ин як меҳру муҳаббат аст. ҳамин буфурад ки зана 10 солига умр зиёд бина, гир берун дар қазиш як роҳ бигард. ҳамони ҳам варзиш аст, ҳам меҳр зиёд мешавад, ҳам зиндагии шумо мустаҳкам мешавад. барои ҳамин бояд ҷомеаи мо сар кунанд ин чиза. на ин ки тоқа духтарои 18 сола берун бубурояд. модарои худа бубурорен, чем дугонатон. ин чиз бояд пеш рава. барои ҳамин, барои чӣ мавзунаву дигар каса мо намеёбем? барое ки мо фарзанdoи худа сарзаниш мекунем, кори шумо нест. варзиш барои солимӣ аст. варзишро интихоб кунанд. каддомида шӯхӣ мекунам, шаваротона заданда бери, ман приёмишон метавонам. саломат бошед. саломат бошед. барои суҳбати зебо арзи сипос мекунем. дӯстон, меҳмони мо буданд бонуи варзишгари тоҷиконе ки боз ҳам номи худро дар саҳифаҳои зебои варзиши тоҷик бо ҳарфҳои заррин навишта ва парчами миллатро боло бардошта, директори кумитаи олимпия айни ҳол ин вазифаи пурмасъулиятро бар дӯш доранд. чеҳраи шинохта ва азизи миллат, фахри миллат, духтари хоксор аз як деҳаи дурдасти тоҷикистон баромадаги аст. барои ватан, барои миллат хизмати бузургро кардаги аст. хизмате ки мавзуна кардааст, бовар кунед 100 мард як ҷоштумон ки карда натавонам. боз ҳам бениҳоят хизмати бузург карданд. мо инро фаромӯш намекунем. миллати тоҷик ҳеҷ гоҳ номи мавзунаро фаромӯш намекунад ва ҳамеша ифтихор мекунем. саломат бошед бону мавзуна, ифтихори миллат. хушомадед. саломат бошед дӯстон, бо Азия Плюс бимонед.